салом тамошобинони канали ютуби рӯзномаи ҷумҳурият. Инак мо дар даври ниҳоии озмуни мисс душанбе 2026 қарор дорем. инҷо беҳтарин духтарони пойтахт барои дарёфти унвони мисс душанбе 2026 рақобат мекунанд. аз 30 нафар иштирокчии даври ниҳоӣ танҳо 3 нафар ғолиби номинатсияи мисс душанбе, мисс интеллект ва маҳбуби дилҳо хоҳанд шуд. биёед аз баргузории чорабинии мазкур якҷоя тамошо мекунем. нахуст бахтиёр шарифӣ муовини аввали раиси шаҳри душанбе ба озмун ҳусни оғоз бахшида оид ба аҳамияти баргузории ин чорабинии фарҳангӣ чунин иброз намуд. озмуни шаҳрӣ мисс душанбе 2026 бо мақсади ҳифзи арзишҳои давлатдорӣ, тарғибу ташвиқи либоси миллӣ, баланд бардоштани завқи зебопарастӣ, рушди соҳаи нур, дарёфт ва дастгирии чеҳраҳои нав, инчунин баланд бардоштани маърифати фарҳангии шаҳрнишинӣ ба муносибати рӯзи пойтахт баргузор карда шуд. озмуни мазкур яке аз рӯйдодҳои муҳими фарҳангии пойтахт дар соли ҷорӣ маҳсуб меёфтад. он ҳамчун майдони хубе барои духтарони боистеъдод баҳри нишон додани зебоӣ, маҳорат ва дониши худ арзёбӣ мегардад. дар даври ниҳоӣ озмун барои иштирокчиён шарти асосӣ муаррифии таърихи қадим, фарҳанг ва анъанаҳои миллӣ буд. аз ҷумла иштирокчиёни озмун чеҳраҳои намоёни таърихиро ба монанди робияи балхӣ, зебунисо, гурдофарид, манижа ва дигарон бо маҳорати баланд таҷассум намуданд. ҳамчунин духтарони боистеъдод дар номинатсияи интеллект маҳорати зеҳниро нишон дода ба суолҳои ҳайати ҳакамон посухи сазовор доданд. ва духтарони мо қаҳрамонҳои тоҷик ки ин асрҳои 8, 10, 15, 19 яъне бубинед зайнабибиро дорем, зебунисоро дорем, робияи балхиро дорем, духтари куруши кабир, модари исмоили сомонӣ ва имрӯз онҳо фикр мекунам бо ана ҳамон либосҳои таърихии худ тамоми тамошобинонро дар ҳайрат мегузоранд. ба ифтихори 35-солагии истиқлолияти давлати ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷашнгирии рӯзи пойтахт бо қарори раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ бори аввал озмуни мисс Душанбе 2026 дар Душанбе баргузор шуда истодааст. ин озмун дорои талаботи махсус аст. талаботи озмуни мисс Душанбе 2026 ҳамин аст ки донистани забони давлатӣ хатмӣ аст. донистани забонҳои англисӣ ва русӣ ҳамчунин афзалият баҳогузорӣ мегардад. мо ба арзишҳои маънавӣ, маълумотнокӣ ва қобилиятҳои ҳунарӣ диққати махсус медиҳем. барномаи фарҳангии озмун бо баромади ҳунармандони эстрадаи тоҷик ва инчунин намоиши ҳунари рақсии иштирокчиён хеле ҷолибу хотирмон ҷараён гирифт.
дар ҳайати акамон шахсиятҳои шомил буданд ки ҳар кадом бо дониш таҷриба ва диди баланди касбӣ ба истеъдод зебоӣ ва ҳунари иштирокчиён баҳои одилона доданд. дар анҷом аз миёни 30 нафар иштирокчиёни озмун танҳо 3 нафар дар номинатсияҳои мисс душанбе 2026 мисс интеллект ва маҳбуби дилҳо ғолиб дониста шуданд. инҳо фариштамо асламова, субҳия тоҳирзода ва сумайя раҷабова мебошанд ки сазовори тоҷи тиллоӣ ва мукофоти пулӣ гардиданд. дар оилаи мо як хурсандӣ, як хушбахтӣ, як дастоварди бузург ба даст оварда шуд. имрӯз фарзанди азизам, ягона духтарам соҳиби ҷоиза гашта дар озмуни машҳури мисс Душанбе ҷои дуюм унвони мисс интеллектро соҳиб шуданд. албатта боиси қайд аст ки ин 30 гурдофаридҳое ки имрӯз дар ин ҷо дар ин саҳнаи калон баромад доштанд, аҳсан ба онҳо, аҳсан ба волидони онҳо ки чунин гурдофаридҳои ҷасурро ба воя расондаанд. миннатдории худро ба тамоми ташкилкунандагони ин озмун, хусусан ба раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ иброз менамоям ки мо дар ҳамин озмун аз якчанд истеъдодҳои фарзанди худ акнун бохабар шудем. шукронаи истиқлолияти ҳамин хел ободиву озодӣ аст ки имрӯз ҳамин хел озмунҳо барпо мешаванд. фарзандони мо метавонанд тамоми истеъдодҳои худро ба тамоми миллати тоҷик пешниҳод намоянд. ҳамин тавр озмуни мисс Душанбе 2026 бори дигар нишон дод ки зебоӣ дар зоҳир набуда, балки дар фарҳанг, маърифат, истеъдод ва шахсияти инсон таҷассум меёбад. дар озмун беҳтаринҳо аз миёни беҳтаринҳо интихоб шуданд ва унвони мисс Душанбе 2026 ба сазовортарин довталаб тақдим гардид. мо ба иштирокчиён ва ғолибони озмун муваффақият орзумандем ва бовар дорем ки онҳо минбаъд низ дар рушди фарҳанги миллӣ саҳми арзанда мегузоранд.